ассалому алайкум ба мардуми сарбаланди тоҷик, ҳамон нафарҳое ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастед. хоҳиш мекунам ки ба ҳар хел садоҳое ки шуморо аз кор бекор мекунад он қадар таваҷҷӯҳ накунед, ба он хотире ки чанд наворо дидем дар фурудгоҳҳо одамо тоҷико яъне ба дараҷаи ҷамъ шудагианд, самолётҳо успед накарда истодаанд. аз ин хотир ин ҳар як чи вақти худаша талаб мекунад, шояд бо мурури вақт ин масъала аз байн равад. офтобро ба доман пӯшонда намешавад. бибинед дар тамоми шабакаҳои иҷтимоии ҷаҳон кайҳо литсои асосии нафаре ки ана ҳамин ҳодисаро дар рӯшка кушодааст барои карданаш муайян гардидааст. ман аз аввал гуфтам, боз такрор мекунам ки халқи тоҷик террорист нест. халқи тоҷик халқи бо маърифат, бо фарҳанг, ватандӯст, миллатдӯст. лекин чӣ илоҷ? ҳамин ҳолат қатъи омада растем. хоҳиш мекунам ба ин хотир як муддати муайян ба ҳар хел сару садоҳо он қадар аҳамият надиҳед. инро вақт исбот мекунад ки дар ҳақиқат дар ҳамин кор шояд шаҳрвандони мо даст надошта бошанд. аз ин хотир дар куҷое бошед, як муддати муайян беташвиш аз тарсро аз дил дур кунед. дар ҷойҳои ҷамъиятие ки бештар мебинед ки шаҳрвандони рус қарор доранд, ҳозир нашавед. куҷое мегардед, ҳамдигар қатъӣ гардед, то он ки зарари манфиашонро ба шумову ба саломатии шумо нарасонанд. халқи тоҷики ман, ҳар куҷое бошӣ, кош қоматат рост бошад, чашми нам, дарди ғам ва рӯзгори бадро набинӣ. худо ҳамеша бо мост ва мо ҳамеша бо худоем. мо мардуми сарбаландем, мо мардуми тавоноем. иншоаллоҳ ин рӯзи сахтро низ мо сипарӣ месозем, ба як ҷое мерасем ки орзуяш барои дигарҳо ҳатто боварнакарданист. худо нигаҳбон.